шӯъбаи байналмилалӣ як дурачӯй кардааст. бачаҳо дигар ҳама ошхонада як дурачӯй кардагӣ марҳамат сар як дурачӯй бо суҳбати забон номгузорӣ ва номивазкунии вилоятҳо, шаҳрҳо ва ноҳияҳо дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳракҳо, деҳот ва деҳаҳо дар ҳудуди шаҳрҳо ва ноҳияҳо такроран гузоштани номҳое ки дар ин воҳидҳои маъмурии ҳудудӣ мавҷуд ҳастанд манъ аст. вале чӣ хеле ки ҳамагон медонанд, дар амалият чунин камбудӣ бисёр ба чашм мерасад ва иддаи аз номҳое ҳастанд ки дар якчанд деҳае ки дар тобиати як ноҳия ҳастанд гузошта шуда. Масалан мо инҷо мисолам овардем, вақте ки таҳлил кардем, дар ноҳияи Фарҳод дидем ки дуто бӯстон мавҷуд аст. Дар ноҳияҳои Мир Саид Али Ҳамадонӣ, Бобоҷон Ғафуров дута гулистон мавҷуд аст, ду деҳа бо номи гулистон. Дар ноҳияи Восед низ ҳамчунин дуто баҳористон, дар ноҳияи Рашт ҳам ду баҳористон, дар Панҷакен дуто бедак ба мушоҳида мерасад ки ин албатта хилофи талаботи қонунгузорӣ аст. ва бар замми ин боз номҳое ҳастанд ба монанди номҳои деҳаҳо, ба монанди Ваҳдат, Истиқлол, Баҳористон, Гулистон, Бӯстон, Зарднисор. инҳо дар дигар ноҳияҳои минтақаҳои ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатто аз 10-15 то 20 маротибаи такрор ёфтаанд, дар ҳоле ки забони тоҷикӣ чӣ хеле ки қайд кардед, яке аз забонҳои бойтарин аз ҷиҳати луғавӣ ва дастшинохта шудааст. мебоист ки ҳамин номҳои нав ихтироъ кард ва ба ҳамин деҳаҳо гузоранд. ва бале пешниҳодро бинем. аз ҳамин хотир пешниҳоди мазкур ҳамин буд ки талаботи қонунгузорӣ назорат карда шавад ва камбудиҳои ҷиддӣ дар ин самт бартараф карда шавад. ва камбудии дигар дар ин бахш дар он дида мешавад ки як илм ҳаст бо номи топонимика ки бевосита самти фаъолияташ ба номгузории маҳалҳои аҳолинишин ё худ маҳалҳо ва объектҳои ҷуғрофӣ машғул аст. ҳамон илм чунин қонуниятҳоро пешниҳод мекунад ки пеш аз ҳама бояд ба номҳои маҳалҳо номгузорӣ карда мешавад. пеш аз ҳама бояд қонуниятҳои таърихӣ, ҷуғрофӣ, биологӣ, геологӣ ва урфу одату анъанаи ҳамон мардум ба инобат гирифта шуд, баъд номгузорӣ карда шуд. аммо мутаассифона ҳамин комиссияҳои дахлдор ҳам дар сатҳи ноҳиявӣ, шаҳрӣ то ҷумҳуриявӣ ҳамин талаботро дар амалия ба инобат намегиранд ва бештар вақт алал хусус ҳамин номҳои маҳалҳое ки навбунёд ҳастанд, бештар номҳоеро мегузоранд ки як анъанаи даврони шӯравиро идома медиҳанд ки ба номи шахсиятҳои таърихӣ гузаштагон мегузоранд ки албатта аз як лиҳоз гирем ҳамон шахсиятҳо ба ин ҳам эҳтиёҷ надоранд, чунки дар таърихи номгузории мардуми мо ин таҷриба дида намешуд ва дар таҷрибаи ҷаҳонӣ ҳам ҳамин хел нест. масалан гузаштагони мо баръакси ҳол аз номи маҳалҳои худ ба худшона ном месохтанд. масалан Саъди Шерозиро бинед, аз номи Шероз гирифта ба худаш ном сохт, ё Абдурахмони Ҷомӣ, ё Носири Хусрави Қубодиёнӣ. аммо дар мо баръакс шудааст. ҳамин қонуниятҳои чӣ мегӯям хусусиятҳои ҷуғрофӣ, таърихӣ, геологӣ ва геологии ҳамон минтақа сарфи назар шуда истодааст бештар ва номҳои шахсиятҳо қатъи рафта истодааст. ба ҳамин хотир инам якам нигаронкунанда аст. ба ҳамин хотир пешниҳод кардем ки ин масъалаам вай карда шавад, дида гузашта шавад ва инчунин дар ин миён номҳое ҳам гузошта нашуд, иҷозат дода нашудааст. ба монанди номҳое ки хусусияти сиёсӣ, динӣ доранд, набояд хоси номҳои маҳал шуда наметавонанд. ба монанди чӣ хел ки дар мо дида мешавад номҳои ноҳия шаҳрҳо дорем ба монанди Истиқлол, Ваҳдат, ки деҳаҳо ба монанди Орзу, Саховат, Баракат, Наврӯз, инҳо хоси маҳал шуда наметавонанд. хуб мешуд ки ба ин номҳо агар зарурат ҳам бошад пасвандҳои маконсоз илова карда шавад. масалан пасвандҳо ба монанди Гоҳ, Тепа, Обод, масалан Наврӯз неву Наврӯзгоҳ шавад ё ки Наврӯзтепа шавад ё худ Саховат намешавад, номи маҳал шуда наметавонад. ба ин хотир мешавад ки Саховатмандон гузошт номи маҳалро. аз ҳамин хотир ин ҳам мушкилии дигар буд ва мушкилии дигар ин вобастагӣ дорад ба қисми дуюми моддаи 19 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ. мегӯяд ки Ҷумҳурии Тоҷикистон барқарорсозӣ ва ҳифзи номҳои таърихиро дар ҳудуди ҷумҳурӣ таъмин мекунад. ҳамин масъала низ дар амалия бештар вақт саҳлангориш нест аст
баъзе номҳои таърихии мо мадди назар шуда ба ҷои он номҳои нав гузошта мешавад ки ин ҳам чунки номҳои таърихӣ чӣ хеле ки медонед инҳо ифодакунандаи таърих, маданият, урфу одати миллати мо ҳастанд. Ба ҳамин хотир хуб мешуд ки дар аввалия вақте комиссияҳои дахлдор ном ба ягон мавзеъ номгузор мехоҳанд ки ном гузоранд ё ки номи мавзеъро иваз кунанд, пеш аз ин бояд ба олимони соҳаҳои забоншинос, таърихдон, ҷуғрофдон инҳо қатъи аз сараввал ҳамкорӣ карда ва баъд вай кунанд номҳои мувофиқро ба онҳо гузоранд. Ва пешниҳоди дигари мо ин буд ки ба кумитаи забон ва ҳамин номҳое ки пеш аз ҷониби комиссияҳои дахлдори сатҳи маҳаллӣ ва мақомотҳои салоҳиятдор пеш аз он ки номҳои маҳалҳо, деҳаҳо ва дигар мавзеъҳои ҷуғрофӣ иваз карда мешавад, хуб мешуд ки пеш аз ҳама пеш аз ҳамин корро анҷом додан хулосаи кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гирифта шавад ва хушбахтона ман ин пешниҳода дар барномаи ислоҳоти забони тоҷикӣ барои солҳои 2020 ва 2030 дар банди 42-ш дарёфт кардам. хуб мешуд ки минбаъд ҳамин пешниҳод вай карда шавад, иҷро карда шавад. ва пешниҳоди дигар ва саривақтиам ба кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фикр мекунам ҳамин аст ки дар муҳлати камтарин аз ҷониби ин кумита мехоҳам ки дастурамали тартиби номгузории мавзеъҳои ҷуғрофӣ ва маҳалҳои аҳолинишин аз ҷониби ҳамин кумита тартиб дода шавад ва ба комиссияҳои дахлдор пешниҳод карда шавад. Чунки комиссияҳо дар асоси ҳамин дастурамал ҳамон талаботое ки мо дар боло гуфтем, талаботҳои нисбати номгузории маҳалҳо ки байнобат гиранд, масалан хусусиятҳои ҷуғрофию, таърихию, геологию, биологира ҳаминҳоро дарҷ карда ба комиссияҳои дахлдор пешниҳод кунанд. ва пешниҳоди охирини ман ин буд ки хеле ки устодам қайд карданд ҳозир ҷараёни ворид намудани тағйиру илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ рафта истодааст гуфтед. аз ҳамин хотир хеле ки устод соҳибзода ҳам қайд карданд ин қонун ҳоло ҳам бештар камбудиҳои техникӣ, имлоӣ ва дар масалан дар тӯли қариби 11 сол мешавад бисёр истилоҳоти нав, бале мантиқи истилоҳоти нав қабул шуданд. дар ҳамин хотир зарурати қабул намудани ва таҳрили нави қонунам ба миён омадааст. ба ҳамин хотир ман ки бештар такя ба моддаи 19 ҳамин қонун доштаам, ба ҳангоми таҳлили масъала мехостам ки ҳамин моддаи 19 дар таҳрили нав қабул карда шавад. ва пешниҳодҳоам ҳамин аст ки дар таҳрили нав дар шакли зерин масалан номи модда аз номи модда сар карда номи моддаи 19 қонуни ҷумҳурии дар бораи забони давлатӣ номгузории маҳалҳо гуфта шудааст ва ман мехоҳам ки ҳамин номгузории маҳалҳо ба номгузории маҳал иваз карда шавад, чунки ҳамин маҳал худи шакли ҷамъ аст, зарурати илова кардани пасбанди ҳо дигар мавҷуд нест. ва модда аз ду қисм иборат аст ва қисми якумаш дар шакли зерин пешбинӣ шудааст дар қонун, масалан номгузорӣ иваз намудани номи вилоятҳо, шаҳрҳо, ноҳияҳо, шаҳракҳо, деҳаҳо, инчунин кӯчаҳо, хиёбонҳо, майдонҳо, боғҳои фарҳангӣ ва дигар маҳалҳои аҳолинишин тибқи қонунгузорӣ бо забони давлатӣ сурат гирад. ва ин қисми модда мехостам ки дар таҳрири нав дар шакли зерин ҳамин пасвандиҳо аз ҳамаи ҳамино бардошта шавад. масалан номгузорӣ ва иваз намудани номи вилоят, шаҳр, ноҳия, шаҳрак, деҳа, инчунин кӯча, хиёбон, майдон, боғҳои фарҳангӣ ва дигар маҳалҳои аҳолинишин. шаҳр нест ки пасвандиҳоро мутахар илова кунем. ва қисми дуюми модда ҳаминашам якбора гӯем гуфта шудааст ки ҷумҳурии Тоҷикистон барқарорсозӣ ва ҳифзи номҳои таърихиро дар ҳудуди ҷумҳурӣ таъмин менамояд. хуб мешуд ки ба ҷои калимаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон калимаи давлат истифода бурда шавад, яъне давлат барқарорсозӣ ва ҳифзи номҳои таърихиро дар ҳудуди ҷумҳурӣ таъмин менамояд. ташаккур барои кафедраи идораи давлат ва кафедраи конститутсионӣ ихтисоси идораи давлат ва دوست عزیز نامگذاری محل‌های اهالینشین و موضع‌های جغرافی جمهوری تاجیکستان در قانون جمهوری تاجیکستان درست و تنظیم درآورده شده است که اینجا هم قانون ابیکت‌های جغرافی و مرجع مأموری و قانون جمهوری تاجیکستان ببینید در سه ماده هستند. تا امروز به معلومات شما میرسیم که 2117
номи ғайримеъёрӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мутахассисони кумита ошкор гардид ва 325, 159 дар Бадахшон, 427 ба Хатлон мақсад ба минтақаҳои дарҳамдор ирсол карда шуд ки ба ин кор 4 сол меравад. 4 сол меравад ки ҳоли қарораш набуромада. барои чӣ? барое ки агар дар ҳар мақомот ҳеҷ як мутахассиси гуфтем ки забондон мебуд, ҳуқуқшиноси забондон, фарҳангшиноси топонимшиноси забондон мебуд, барвақт чӣ мекардам? мо маҷбур шудем барои 713 номи объектҳои ҷуғрофӣ, яъне қаторкӯҳ, қулла, чашма, кӯҳ, қаторкӯҳ, дарё, чашмаҳои тамоми ҳудуди ҷумҳурӣ маҷбур шудем то соатҳои 10-11 шаба ман ҳамин 2 ҳафтаи охир худомо ташриҳу тавзеънома нависам. барое ки дари ягон район намедонам. дар ҳақиқат чунки он номҳо масалан шӯрбулоқ, зарбулоқ, кимчибулоқ, кимчи оқкукуз, мукуз, лекин ҳар як номе ки мо пешниҳод кардему чӣ кардем, онҳо ҳам намедонам мисол. кисту тамим, кисту ардашир, кисту бубакун, кисту барои қуллаҳое дар назар дорам. барои маҷбур шудем худамон нависем. гӯя хеле кормандоям шӯх карда гуфтанд ки ҳамин бошад дигар пешниҳод намекунем ки ин дардсари қонун чӣ мегӯяд? қонун мегӯяд ки ҳар як мавзеъ ҷуғрофӣ, қаторкӯҳ, қулла, чашма, кӯҳ, дарё вазифаи мо вазифамо ошкор кардани камбудӣ, яъне ғайримеъёрӣ будани истилоҳот. мо муайян кардем 2117 тақсим кардем 2117 яъне 844 тоаш мавзеъҳои ҷуғрофӣ марҳамат кумитаи геодезӣ бигир қарор кун, тавзеъномаша бинавис, лоиҳа, харитааш, харитаи топографиш, чӣ дар харитаи ҷаҳонӣ, чӣ дар харитаҳои 100,000, 200,000 ба ҳукумат барои тасдиқ пешниҳод. лекин маҷбур худи кумита кард ба чор қонуни конститутсионӣ аст. баъзе ваюе ҳаст ки мисол мегӯянд ки ваҳдат, барои чӣ ваҳдат? хайр шумо медонем унҷо баъзе чизои сиёсӣ барои чӣ мо ба байнобат нагирем? мисол сарвари давлати мо истиқлол пешниҳод мекунад ки ҳамчун номгузорӣ шавад. мо албатта бояд ин чиза қабул кунем ва татбиқ кунем. ин чизои баъзе чизо баъд сиёсат ҳамои мо бояд тарғиб кунем. ваҳдат бояд дошта бошад. якум дуввум мана бубинед номҳои такрор гуфтед. номҳои такрор ягон журналист ё ягон мутахассис аз ягон кӯча ва номҳои такрорам кумитаи забон соли 2012 ба 13 моҳ буроварда будем ошкор карда ки чандта садриддин айни, чандта аруда, ки чандта аҷоми фалон бисмадон гуфта. лекин хушбахтона мана дар ин 2117 ки гуфтем ана акнун 844 объектҳои ҷуғрофӣ, кӯҳу қулло боқӣ мондааш маҳалҳои аввалинишин ки 4 шаҳру ноҳияҳо балки тобе вилоятҳои суғду хатлон ва бадахшон инро қарор кардагӣ ҳастанд историста ба ҳукумат боз баъди мувофиқа ва номҳое мегӯед таърихи эҳё кардан моддаи 19 шумо кумита инам ба назар гирифтагӣ аст. аксари ҳамин номҳо ба номҳои қадимашон баргаштагӣ ҳастанд. масалан юлдузқоғ номи ялдиза, яъне ялдизакаш қалаи паҳлавонон. ва ё ба савтиёти худ, ба савтиёти одамои бегуна кӯчманчӣ омадан ялдизака гирифтан, юлдузқоғ кардан, хармайдона гирифтан, ешак майдон тарҷума чоро ин хар маънои ешак не, хар маънои бузургӣ. ина харсанг, харчанд, харбуза, ина хардандон ду дандони пеш, харгӯш. ин хар ба маънои калимаи суғдиаш калом, ина харкӯл, қаракӯл шудааст. ташаккур устоди азиз.